Ба истиқболи зодрӯзи устоди шодравон Лоиқ Шералӣ. Замоне дар замин як лоиқе буд. Рӯзе равам аз дунё, дунёи маро ёбед. Дар хок шавам пинҳон, пайдои маро ёбед. Аз рӯзгори кӯҳан одат шудааст. Оламиён шаҳру кишварҳоро аз рӯи ҳунари фарзандони фарзонаашон мешиносанд ва қадр мекунанд. Аз рӯи он ҳунаре ки дар боғи тамаддуни адабиёт аъҷуббаҳое ато карда рафтаанд, нодиру нотакроранд. Дар қатори онҳо номи фарзанди фарзонаи миллат, устоди сухан, шоири дӯстдоштаи ҳама Лоиқ Шералиро ба забон мегирем. Устод Лоиқ ба адабиёти навини тоҷик ба воситаи ашъори шаккарини худ як боғистонеро барпо кард, ки он хушкношуданист. Аз рӯи гуфти олимон, шоирон, мунаққидон, файласуфон, адабиётшиносон ва хулоса кормандони илму адаб, Лоиқ ба адабиёт бо шеъри нав, гуфтори нав, орзуву омоли нав дохил шуда, дарду алам, шодиву сурур, умеду ормон, меҳру муҳаббат, садоқат, васфи ёру диёр, ватану модар, қадру қимати инсонӣ, содиқ будан ба ватани азиз ва амсоли инҳоро чунон ҳам моҳирона, шоирона ба риштаи назм кашид, ки шеърҳои ӯ дар маҳфилу машваратҳо, тӯю маросимҳо, дар замзамаи мардум ҷо гирифт. Шеъри Лоиқ дарди дили халқ гардид. Ошиқон дарду алами ишқу ошиқиро, ватангумкардагон дарду алами ватанро, модаргумкардагон дарду алами модарро, забонгумкардагон қадру қимати забонро аз шеърҳои устод Лоиқ дарёфт мекунанд. Ашъори Лоиқ аз ҷиҳати нигариш содда буда, чунон ҳам калима ва ибораҳоро устокорона ба қалам додааст, ки инсон ангушти ҳайрат мегазад. Вале аз ҷиҳати мазмун ва мундариҷа, ғоя ва шакл бой мебошад. Устод Лоиқ дар ҳама намуди назм қаламкашӣ кард ва устоди он гардид. Дубайтии устод гувоҳи гуфтаҳои мост. Ба саҳро бингарам гул сархамида, ба дарё бингарам мавҷи рамида. Ба худ гуфтам чаро охир, чаро ман дар ин дунёяму дунё надида. Ҳа, Лоиқ шоире буд дилҷӯ, хоксору дақиқназар. Мехост зиндагии хуб гузаронад ва дар радифи ин ҳамаи одамонро дар назар дошт. Устод Лоиқ гуфта буд: ман зиндагиро дӯст медорам, вале ӯ маро на. Албатта чунин шуд. Рӯзе расиду риштаи умри ин суханвари номӣ канда гардиду аз байни аҳли башар дур шуд. Аммо номи ӯ ашъори ҳамеша баҳораш дур нахоҳад шуд, ки худи устод Лоиқ гуфтааст: баҳори ман баҳори ошиқӣ буд, дилам ишқи ёрон содиқе буд. Аз он шодам ки баъди ман бигӯянд замоне дар замин як лоиқе буд. Худи устод Лоиқ пеш аз вафоташ